дар деҳаи Сангтуда соли 1984 дар хонадони Бои Мурод ки деҳқон буд, тифлаке ба дунё омад. Падар мурод кард ки бо ҳама дӯст бошад. ба ӯ Дӯстмурод ном гузошт. ӯ аз хурдӣ хислатҳои аҷоиб дошт. фарзанди дӯстдори падар буд. дар мактаб бевай ягон чорабиниро тасаввур кардан номумкин буд. баъди хатми мактаби миёна Дӯстмурод ба донишгоҳи санъат ва фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2001 чӣ тавре ки худаш мехост амалӣ гашт. худо буд ё амри тақдир ба орзуяш расид. актёр драма ва киноро хатм намуд. баъд ба сафҳои қувваҳои мусаллаҳ даъват шуд. тӯли 2 сол сарбаландона хизмати модарватанро адо кард. ҳаҷнигори ҷавон дар дилу дидаи мардум ҷо шуда буд. соли 2010 филми Овораи ишқро рӯи навор овард. ин филми ҳунарии Дӯстмурод Шарипов 2 бара ба боло бурд. на ин ки дар Тоҷикистон, балки дар Ӯзбекистон, Афғонистон ҳунарашро шинос кард. то ҳол ба 10 филм ролҳои аввалро бозидааст. филми Интизорӣ, филми Ҷурагӣ то охира, филми Диско, филми Адаб беомӯз аз беадабон, филми Одами кӯҳӣ ва инчунин дар филмҳои телевизионӣ Оинаи беҷило, филми Поддош ва Гурезаҳо. филми наве ки ба рӯи навор овардааст. меҳмони нохонда барои ҳаводорони ҳунарии Дӯстмурод барои шумо. айни ҳол Дӯстмурод дар талошу кӯшишҳои кинои тоҷик аст. мегӯяд бояд киноҳои тоҷикро дар дунё ба арсаи аъло бирасонад.